салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад як навор барои шумо. Анам хевай омадагиай пешакошон тайёр. Материало ино армански шолкан, вале бинед салқин мегира хушрувай. 3 метр кардагия як либосша и аз сабабе ки бараш майдатарай 3 метри кадагиан. Ина бинед чихе пешакош хушру 550 сомон як либосуш. Анами тайёрак 550 сомон. нархи дона. Касе опт мегира бо арзон мешава. Ази паплинш ҳам ҳаст, гуфтам паплинш арзонтарай. Вале ино бошан армански шолкан. Ира бинед пешакаш тайёрак метавонед амхе интихоб карда дӯзонед барои ид. Ина бинед украшения дар кор нест. Аз иҷада бисёрай ва ёшам нишон метиҳам. Анам хеле шастай. Мулоим. Розовый. Ҳамаш ҳар хела чикадагай. Украшения. Ороиш. Рангошонам бинед чихе рангои хушрӯ. Ана зард. Бисёри ранги зарда. Наз мебинам. Ярки гуфта. Ина. хулоса ҳамино агар дар кор бошад дӯстони азиз, рақамои ватсапи мо ҳастаи дар рӯи экран. Нависед. Мо доставка ҳам дар Тоҷикистон дорем ва ҳам дар Русия. Тамошобинони азиз бинед, анаи дубайски комбахтои новинка омадай. Ина бинед 4 рангай. На 6 иҷада 4 овезон буд. Хулоса бинед фасон сангчошон ино ҳамаш ваян заводской. Аҷоиб 1500 сомон нархи донаш як либосаш. Касе опту мегира бо арзонтарак мешава. Анаи комбахтотон чандан? Иям 1500. Иям вая дубайски. Ана инам дошти. Иям комбахт будай. Инам 1500 сомон будай. И комбахтан, шифон комбахт. Диде? Ана ин ниёчи шолко. Анам хе шолко бо ҳаста, ино 800 сомон як либосаш. Саб букакан. Диде? уҷа нархи дига чиза гуфтан 750. Бисёр вақт ма видео мекунам, баъд иҷа бозора мисол як нархи дигара гап мезанам, баъд подписчико мегӯянд шумо дига нарх гуфтаистед, уҷа дига овоз омадастед дига нарх. хулосаи 800 сомонай нархи дона. касе опту мегира бо арзонтарак мешава. ҳамаи ҳамин новинкора имрӯз мо кӯшиш кардем ки шумода нишон диҳем. ҳози бояду чизи дигашам ҳаст. амха шолко ҳастай. И 800 сомон як либосуш. ина сегл. ана инош бошад 1000 чанд? ана ин новинко боша 1300. ира рости игла я дуруст пештарак як духтарага инстаграм сурат гирифтам дар равон када буд ки ами чанд сумай гуфтам бозорда надидам ин намуда. ҳози боша омадам ки ҳамахе новинка омадай. ҳамаи ҳамино 1300 сомон. ҳамаи ҳамин бинед чихе комбахтои хушрӯ буромадай. аҷоиб. хулоса кадомеш дар кор боша гап занед. ана иҷа бо сафедам доштая пешако. анами пешако. И поёнаш заминаш сафеда? Сабзай заминаш. ана мино ҳамаш ҳамо пешакое ки 550 сомон буд. ҳаваёяй материалай худаш накидкаи тайёр дора. пешакирта тайёр украшения кардагӣ ҳаст. Дубайскиям. диде? армански шолк. и тобистонда пӯшида мешава. хулоса дӯстони азиз, ҳамаям ино бори нав будан. Кадомеш ки дар кор шид, дар WhatsApp нависед, бо ма доставкара мефаҳмонам.
боқӣ саломат бошед. хайр.